ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. нашри навбати барномаи иттилоъоти ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзури шумо мегардонем. дар студия Оишаи Саттор. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳисоботи раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзодаро доир ба бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ дар шаҳри Кӯлоб, ноҳияҳои Вахш ва Абдураҳмони Ҷомӣ шуниданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон супориш доданд ки барои ҳарчи зудтар барқарор кардани иншооти аз офат зарардида суръати корҳоро тезонанд. зимни суҳбати телефонӣ президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин ба раиси вилояти Хатлон ҷиҳати ҷамъоварӣ ва захираи кофии хошоки дурушти чорво, ҷамъоварии беталафи ғалладонагиҳо, афзоиши ҳаҷми содироти маҳсулоти кишоварзӣ аз қабили мевагӣ, сабзавот ва полизиҳо ба хориҷи мамлакат ва суръатбахшии кишти такрорӣ супоришҳо доданд. дастурҳои дигар вобаста ба иҷрои корҳои ободонӣ, созандагӣ ва таъмини нақшаи чорабиниҳо баҳри истиқболи сазовори ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ дода шуд. зимни суҳбати телефонӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба раиси ноҳияи 5 вилояти Хатлон доир ба андешидани чораҳои таъхирнопазири пешгирикунандаи мубориза бар зидди ҳашароти зараррасон, махсусан малах дар ҳудуди ноҳия, ҷамъоварии хошоки дурушти чорво, таъмини нақшаи кишти такрорӣ, инчунин вусъати корҳои ободонӣ ба ифтихори таҷлили арзандаи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ супоришҳо доданд. ба президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин раисони ноҳияҳои Рашт, Тоҷикобод, Нуробод, Лахш, Сангвор, Файзобод, Мастчоҳи кӯҳӣ, Деваштиж ва шаҳри Панҷакент доир ба рафти кишти картошка ва иҷрои нақшаи кишти ин навъи маҳсулот ҳисобот доданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон супориш доданд ки роҳбарони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳои номбаршуда бо истифода аз ҳамаи имконияту захираҳо вазифаҳои дар наздашон гузоштаро оид ба таъмини нақшаи кишти картошка пурра ва босифат таъмин намоянд. ҳамчунин раисони шаҳру ноҳияҳо аз пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастур гирифтанд ки барои истиқболи арзандаи ҷашни бузурги миллӣ 30-солагии истиқлоли давлатӣ корҳои ободонию созандагиро вусъат бахшанд. идомаи ахбор бо мақсади пешгирӣ аз ҳолатҳои ба таври сунъӣ боло бурдани нархи чиптаи ҳавопаймо дар хатсайрҳои байни Тоҷикистон ва Россия бо дастури роҳбарияти давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби агентии авиатсияи гражданӣ тадбирҳои зарурӣ андешида шуда рафти амалисозии он зери назорат қарор дорад. дар ҳамин замина агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ширкатҳои ҳавопаймоии Федератсияи Россия дархост намуд ки нархҳои чипта дар доираи арзиши аслӣ танзим карда шаванд. гузориши Хуршедаи Наҷмиддин. бо мақсади пешгирӣ аз ҳолатҳои ба таври сунъӣ боло бурдани нархи чиптаи ҳавопаймо дар хатсайрҳои байни Тоҷикистон ва Россия бо дастури роҳбарияти давлати ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. аз ҷумла барои ҳимояи ҳуқуқи шаҳрвандон мусофироне ки ба шаҳрҳои Федератсияи Россия нақшаи сафар доранд ва бо мақсади таъмини онҳо ба чиптаҳои ҳавопаймоӣ бо нархҳои дастрас аз ҷониби ҳукумати мамлакат ба агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дастурҳои мушаххас дода шуда, дар навбати худ агентӣ аз ширкатҳои ҳавопаймоие ки дар хатсайрҳои байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия парвоз анҷом медиҳанд дархост намуд ки нархи чиптаҳоро дар доираи арзиши аслӣ танзим карда арзон ба фурӯш бароранд. парвозҳои байналмилалӣ бо Федератсияи Россия аз 1 апрели соли 2021 оғоз гардиданд. яъне аз 1 апрели соли 2021 байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия парвозҳои мунтазами байналмилалӣ дар самти Душанбе, Москва, Душанбе ҳафтаи 2 маротиба барқарор карда шуд. дар баробари ин ҷиҳати муташаккилона сафарбар намудани шаҳрвандони мо ба шаҳрҳои гуногуни Федератсияи Россия ва дигар минтақаҳо аз ҷониби ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои амалӣ намудани парвозҳои чартерӣ иҷозат дода шудааст. қайд кардан ба маврид аст ки дар сохтори
интиқоли мусофирон тариқи нақлиёти ҳавоӣ наздики 70% ба Федератсияи Россия рост меояд ва аз тамоми парвозҳои байналмилалии амалишуда ширкатҳои ҳавопаймоӣ наздики 70% ба самти Федератсияи Россия парвозро амалӣ менамоянд ва кушода шудани хатсайрҳо дар мавсими муҳоҷирати меҳнатӣ талаботи зиёдеро ба бор овард ва шаҳрвандони мо мусофирони мо аз ин хатсайрҳо бемамоният мехоҳанд истифода баранд. дар мавсими муҳоҷирати меҳнатӣ рост омадани кушодани хатсайрҳо байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия ва ташкил кардани наздики 70% интиқоли ҳавоӣ тариқи нақлиёти ҳавоӣ ба ҳамин давлат талаботи зиёдеро ба бор оварда дар ин асос аз ҷониби ширкатҳои ҳавопаймоии хориҷӣ ба шаҳрвандони мо ба самтҳои гуногуни пайвасткунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия чиптаро ба нархи гарон мефурӯхтанд. бо ибтикори бевоситаи Пешвои муаззами миллат бо ҳидоятҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати таъмин намудани шароити мусоид барои истифода бурдани аз нақлиёти ҳавоӣ ва дастрасии пайдо намудани шаҳрвандони мо ба чиптаи нисбатан арзон аз ҷониби агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ширкатҳои ҳавопаймоии Федератсияи Россия дархост карда шуд ки ин ширкатҳо нархи чиптаи ҳавопаймоиро ба самтҳои гуногуни Федератсияи Россия аз ҷумҳурии Тоҷикистон парвоз кунандаро арзон кунанд. дар ин асос ширкатҳои ҳавопаймоии Федератсияи Россия Сибир, Уральские авиалинии, ширкати ҳавопаймоии Ютер ва Ямал ба дархостҳои агентии розигии худро баён карда мактубҳои расмӣ ирсол намуданд. дар мактубҳои худ онҳо таъкид намуданд ки аз ин пас нархи чиптаи ҳавопайморо ба самтҳои гуногуни Федератсияи Россия на зиёда аз $500 Штатҳои Муттаҳидаи Америка ва пардохт бо асъори миллӣ бо қурби муайян намудаи Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба фурӯш мебароранд. мақсади дастрасӣ ёфтани шаҳрвандонамон ба чиптаҳои арзону дастрас агентии авиатсияи граждании Тоҷикистон дархост намуданд ки ширкати ҳавопаймоии Сибир нархҳои чиптаҳояшонро поён фуроранд. бо мақсади иҷро намудани дархости агентии авиатсияи граждании Тоҷикистон ширкати ҳавопаймоии Сибир нархи чиптаро на зиёда аз $500 муайян кард. бинобар ҳамин аз шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад ки барои дастрас намудани чиптаҳо ба нуқтаҳои фурӯш чиптаҳои ҳавопаймоии ширкати Сибир муроҷиат намоянд. дар асоси ин мактуби расмии авиакомпанияи Уральские авиалинии имзо шуда ба агентӣ оварда расонида шуд аз тарафи мо ва аз шаҳрвандон хоҳиш мекунем ки дар вақти харидории чиптаи ҳавопаймоӣ ҳатман чеки чиптаро талаб намоянд ва нархи онро ҳатман бинанд ки на зиёда аз $500 Штатҳои Муттаҳидаи Америка бо қурби асъори миллӣ муайян карда шуда бошад. барои паст гардонидани нархномаҳои чиптаҳои чартерӣ ба Тоҷикистон ҳозир парвоз карда истодааст. ширкати мо Ютер ва Азур-Эйр ҳаматарафа тарафдорӣ кард ва ба агентии авиатсияи гражданӣ мактуб ирсол карданд ки дар ҳақиқат нархҳои чиптаҳои чартериро на зиёда аз $500 муайян карда шавад. дар сурати мушоҳида намудани ҳолатҳои аз ҷониби нуқтаҳои чиптафурӯшӣ беасос боло бурдани нархи чиптаи ҳавопаймоӣ аз нархи муқаррар гардида шаҳрвандон метавонанд ба рақамҳои боварии 236 53 34 тамос гирифта муроҷиат намоянд. инчунин хоҳиш карда мешавад ки шаҳрвандон ҳангоми харидорӣ намудани чиптаҳои ҳавопаймоӣ ҳатман расидаи онро чек талаб карда дар сурати пешниҳод накардани расид чипта харидорӣ накунанд. ҳамзамон таъкид кардан ба маврид аст ки шаҳрвандон ба ҳар миёнарав бовар накарда танҳо аз нуқтаҳои фурӯши билети ҳавопаймоӣ аз намояндагони расмии ширкатҳои ҳавопаймоӣ чипта харидорӣ намоянд. Хуршедаи Наҷмиддин, Баҳодури Қурбон, Душанбе, Ахбор.
мавзӯи дигар дар маркази ноҳия рушдқалъа ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди биноҳои наву замонавӣ вусъат дорад. Аз ҷумла сохтмони бинои раисоти молия идома дошта то рӯзи таҷлил аз ин ҷашни миллӣ ба истифода дода мешавад. гузориш аз ноҳияи рушдқалъа. дар доираи омодагӣ ба сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи рушдқалъаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон корҳои ободонии созандагӣ бо маром дар ҷараён буда, чандин иншоотҳо мавриди истифода қарор гирифта, бунёди дигар биноҳои таъйиноти гуногун идома ёфта истоданд. яке аз чунин иншоот сохтмони бинои раисати молияи ноҳияи рушдқалъа мебошад. сохтмони ин бино аз соли 2019 оғоз гардида, бино аз 2 ошона ва тахона иборат аст. корҳои сохтмониро дар ин иншоот ҷамъияти идораи масъулияти маҳдуди ваҳдат ЛТД баҳуда дошта, маблағгузорӣ аз тарафи вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон сурат мегирад. этминон аст ки ин бино дар арфаи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода дода мешавад. идомаи барнома. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, масъулияти падару модарро барои таълиму тарбияи фарзанд ба таври мушаххас пешбинӣ кардааст ки ҳадаф аз он ҷалби ҳарчи бештари наврасон ба донишандозӣ ва дурӣ аз ҳар гуна аъмоли ношоиста мебошад. гузориши Бобукалон Аминзода дар ин хусус. маҳз ҳамкории се ниҳод мактаб, ҷомеа ва оила муҳити созгорро барои тарбияи дурусти наврасон фароҳам оварда, дар ин замина насли ояндасоз ба воя хоҳад расид. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ба тасвир расида тӯли бештар аз 10 сол аст мавриди амал қарор дорад. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ки аз 6 боб ва 17 модда иборат аст, вазифаи падару модар ва омӯзгорро дар ҷомеа ба танзим медарорад. ҳамчунин дар ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои кӯдакон нақши муассир дошта, ӯҳдадориҳои падару модарро дар таълиму тарбияи фарзанд муайян месозад. вале мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки аксари падару модар нисбат ба тарбияи фарзанди худ бемасъулиятанд. мувофиқи маълумоти кормандони раёсати огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқвайронкунии ноболиғону ҷавонони вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, падару модароне ки дар 4 моҳи соли 2021 ӯҳдадории худро дар таълиму тарбияи фарзанд иҷро накарданд, 3170 нафарро ташкил медиҳад. нисбати падару модарон масъулин ки дар тарбияяшон фарзандони ноболиғ доранд, яъне ӯҳдадории худро иҷро накарданд, протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда ба суди шаҳру ноҳияҳои ҷои зисти онҳо ирсол карда шуд. ҳамонгоми амалиётҳои муштарак аз тарафи кормандони раёсат ва ҷузу томои онҳо дар шаҳру ноҳияҳо, яъне дар ҷумҳурӣ, ҳангоми гузарондани амалиётҳо ноболиғоне дастрас мешаванд ба шӯъбаи корҳои дохилӣ ки ноболиғоне ки ба оварагардӣ, талбандагӣ, шустани мошинҳо ва дар ҷоҳои номуайян ба савдои кӯчагӣ машғуланд, он ноболиғон ба шӯъбаи корҳои дохилӣ дастрас мешаванд ва ҳангоми шахсияти ноболиғон муайян кардан нисбати падару модари онҳо барои риоя накардани талаботи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода мешавад. яъне баъзе ҷавонон бо сабаби гумроҳӣ ва сатҳи пасти дониш ба корҳои номатлуб даст мезананд ки ҳаёташонро аз даст медиҳанд. сараввал бояд падару модар ӯҳдадори худро дар таълиму тарбияи фарзанд зери назорати қатъӣ гирад, чунки фарзанд дар оила тарбия меёбад. Тарбия аз оила, сарчашмаи тарбия аз оила мебошад. бо назардошти шароити пуртағйири ҷаҳони муосир аз ҳар нафар сокини мамлакат тақозо мегардад ки дар мавриди шинохти бештари ваҳдати миллӣ ва ҷавҳари аслии он диққати бештар зоҳир намоянд, зеро ҳукумати мамлакат нисбат ба масъалаҳои ҷавонон, аз ҷумла беҳдошти вазъи таълиму тарбия, соҳиби ихтисос, касбу ҳунар ва ҷои кор гардидани онҳо, инчунин мавқеи хоса пайдо намудани ҷавонон дар ҷомеа таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамояд. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд оянда низ барои тарбияи ватандӯстиву хештаншиносии насли наврас мусоидат хоҳад намуд. Бобукалон Аминзода, Аҳлиддини Карим, Ахбор. имрӯзҳо сокинону кишоварзони ноҳияи шаҳри туси вилояти Хатлон ба ҷамъоварии ҳосили барвақтӣ машғул буда дар фаровонии бозори истеъмолии мамлакат саҳм мегузоранд. ҳосили пиёз, картошка ва дигар сабзавоту меваҷот ҳамчунин ба дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ва хориҷ аз кишвар содирот карда мешавад. гузориши Таварали соҳибназар аз ноҳияи шаҳри Тус.
дар ҷумҳурии Тоҷикистон мавҷудияти имкониятҳои васеъи иқлим ва обу замин барои рушди соҳаи кишоварзӣ ва рӯёнидани ҳосили фаровони маҳсулоти гуногун дар ҳама фаслҳои сол имконпазир буда, ҷиҳати истифодаи самараноки чунин дороиҳои табиӣ дар кишвар таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. дар ин ҷода сокинони меҳнатқарини ноҳияи шаҳри тузи вилояти Хатлон таҷриба ва дастовардҳои баланди меҳнативу истеҳсолиро доро буда, пай амалӣ намудани дастуру супоришҳои роҳбарияти олии кишвар дар самти истифодаи самараноку оқилонаи ҳар қитъа замини корам ва рӯёнидани чанд маротиба ҳосил аз як замин дар як сол талош менамоянд. кишоварзони ноҳия имрӯзҳо ба ҷамъоварии ҳосили фаровони маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ бахусус пиёз, картошка, сабзавот ва меваҷот машғул буда, баробари таъмини бозорҳои дохилӣ ҳамзамон содироти онро ба хориҷи кишвар низ ба роҳ мондаанд. طبق اطلاع مسئولین امسال در ناحیه شهر توز میدان کشت پیاز بروقتی زیاده از 500 گکتار را تشکیل می نماید که تا به امروز حدود 200 گکتار آن جمع‌آوری گردیده است و به حساب میانه حاصلناکی از هر گکتار به 450 سنتنر برابر است. کشتی کارتوشکا باشد سال جاری در حدود ناحیه بیش از 270 گکتار بوده. با نتیجه گیری از روند جمع آوری محصولات دهقانان حاصلناکی هر گکتار را به حساب میانه 200 سنتنری ارزیابی نمودند. قابل ذکر است که شهر توز یکی از سرنفوذترین ناحیه‌های ولایت خطلان به شمار رفته. شغل اساسی ساکنانش عرصه کشاورزی بوده. سهم آنها در تامین امنیت آذوقه‌واری مملکت نظررس است. در این ناحیه در برابر خواجگی‌های دهقانی و کوپراتیوهای تجارتی همزمان زمین‌های نزد حولگی ساکنان هم ثمرناک استفاده شده. محصولات آن در برابر تامین احتیاجات روزگارداری به بازارهای استعمالی نیز برآورده می‌شود. طبق دورنمای کشتی زراعت ها امسال در میدان 1810 گکتار کشتی پنبه‌دانه گذراندیم، در میدان 67 گکتار کشتی کارتوشکا گذراندیم و در میدان 255 گکتار کشتی پیاز بروقتی گذراندیم که الکی در صحراها مردم با جمع‌آوری حاصل کشتی بروقتی مشغول هستند. با نظرداشت طلبات بازار و طبق نقشه چاره‌بینی‌های مقامات اجراییه حاکمیت دولتی ناحیه شهر توز، کشاورزان جماعت دهات مذکور کشت و پرورش زراعت‌های گوناگون را به راه مانده. در نتیجه درست انجام دادن اگراتکنیکای پرورش امروز از نتیجه کار خود قناعتمند بوده، جهت هرچی زودتر گذرانیدن کشت تکراری زراعت‌ها در میدان‌های از حاصل خالی گشته تلاش می‌نمایند. طور مسئولین ساحه ابراز داشتند امروز برای به فروش برآوردن محصولات پرورش نموده دهقانان یگان مانع وجود نداشته، برابر آنکه صاحبکاران طبق شرطنامه حاصل جمع آوری نموده را از سر زمین خریداری نمایند، همزمان در مرکز ناحیه نیز توقفگاه مخصوص برای ماشین‌های بارکش تشکیل کرده شده است. تا به امروز از ناحیه شهر توز زیاده از 1500 تن محصولات گوناگون کشاورزی بروقتی به دیگر منطقه‌های کشور و بیرون از آن صادرات کرده شده. این روند ادامه دارد. تورالی صاحب نظر پرویز سفر از ناحیه شهر توز برای برنامه اخبار. با مقصد تامین بازار سه‌مالی با محصولات کشاورزی مخصوصاً کارتوشکا خوجگیداران ناحیه فیض‌آباد زمین را ثمرناک استفاده می‌نمایند. با نظرداشت اقلیمی ناحیه اگر در وادی‌ها کارتوشکا گل کرده باشد در منطقه‌های نزدیک کوهی کشت کارتوشکا امروزها ادامه دارد. گزارش گلچهره ستار در این باره. اقلیم ناحیه فیض‌آباد برای کشت، پرورش و استحصال کارتوشکای از جهت اکولوژی تازه خیلی موافق است. بنابراین امروزها در همه شکل‌های خوجگیداری ناحیه کشت کارتوشکا با مرام ادامه دارد. ساکنان جماعت دهات قلعه دشت از هر روز آفتابی استفاده کرده تلاش نموده ایستادند که در خوجگی‌های رايسونی شخصی شهروندان، قطعه‌های زمین نزد حولگی و هر وجب زمینی که برای شناندن این نان دوم موافق است، کشتش را برای مانند زیرا شرایط طبیعی امکان می‌دهد که تا 10 ایون در منطقه‌های نزدیک‌کوهی سهامداران دهات با رعایت معیارهای معین گردیده و تخمی‌های خوش‌صفت کشت و کار را به انجام رسانیده بعد 3 ماه حاصل فراوان جمع‌آوری نمایند. ما اطمینان گرفتیم که همه زمین‌های کارمی آبی را ثمرناک استفاده بریم. حتی در بسیار خوجگی‌هایی که باغ بنیاد کردن در بین قطارهای باغ ما کشتی کارتوشکا گذرانده ایستادیم و موافق حسابات آماری ما در حدود جماعت دهات قلعه دشت 256 گکتار زمین کارمی آبی داریم و از جمله 54 گکتار
заминҳои хоҷагии ёрасон ва имрӯз дар 273 хоҷагии деҳқоние ки дар ҳудуди ҷамоати қалаи дашт фаъолият мекунад, аксаран деҳқонон ба кишти картошка машғул ҳастанд. имсол мо нақша гирифтем ки дар 137 гектар заминҳои корами обӣ кишти картошка гузаронем. гарчанде солҳои қаблӣ на ҳамаи заминҳо ба кишт фаро гирифта шуда, аксаран хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоавӣ ва ягона хоҷагии давлатии тухмипарварӣ ба номи Абдулвоҳид Назиров ки ба истеҳсоли босифати тухмии картошка муаззаф гардидааст, аксаран заминҳои корами обии хоҷагиро ба кишти ғалладонагӣ ва хӯроки чорво банд мекарданд. имсол ҷараёни кишту кор дар ин хоҷагиҳо бозгӯ мекунад ки барои қонеъ сохтани талаботи истеъмолию фаровонии бозор бо ин навъи маҳсулоти ниёзи аввал хоҷагидорон байни қатори боғҳои ҷавон низ картошка кишт намуда ҷаҳд доранд ки дурнамои киштро иҷро намоянд. дурнамои кишти картошка дар ноҳияи Файзобод 870 гектарро ташкил медиҳад. агар дар минтақаҳои наздикӯҳӣ имрӯз кишти картошка бо суръат идома дошта бошад, дар ҷамоати деҳоти ҷавонон аллакай картошка гул кардаву баъди 1 моҳ ҳосилашро ҷамъоварӣ намуда дар ҷояш такроран боз картошка кишт менамоянд. дар қисмати поён дар ҷамоатҳои деҳоти ҷавонон кишоварзони соҳибтаҷриба ҳама намуди сабзавоту лубиёгиҳоро барвақттар кишт намуда мақсад доранд ки баъди ҷамъоварии ҳосили асосӣ дар кишти такрорӣ низ сабзавот ва дигар маҳсулоте ки дар бозор харидор дорад кишт намоянд. фарҳанги баланди замин истифодабариро мо дар хоҷагии деҳқонӣ бердизод мушоҳида намудем ки ҳар қитъа замин оқилона истифода гардидааст. дар миқёси ҷумҳурӣ имрӯз наздики 200,000 хоҷагии деҳқонӣ фаъолият мекунад. агар ҳар як хоҷагидор саҳми заминашро бо дили гарм ва ҳамингуна истифода мекард, нархи ҳама гуна маҳсулот дар шароити табиии мо ба қиссаи харидор дастрас, сабади истеъмоли таъмин, бозорҳо бо маҳсулоти босифати ватанӣ фаровон мегардид. кишоварзони ноҳияи Тоҷикобод барои саҳм гузоштан дар ғанӣ гардидани сабади истеъмолӣ ва зиёд намудани майдони кишт дар баландии зиёда аз 2500 метр картошка кишт намуданд. Нуриддини Қурбон ва Баҳриддини Исмониддин аз ноҳияи Тоҷикобод гузориш омода карданд. истифодаи мақсадноки ҳар қитъа замини корам омили муҳими афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ва таъмини бозори истеъмолӣ. танҳо бо зиёд намудани майдони кишти картошка ҳосили фаровон ба даст овардан намешавад. кишоварзонро лозим аст ки заминро босифат шудгор карда аз тухмиҳои ҳосилдеҳи ба иқлим мутобиқ кишт намуда агротехникаи парваришро дуруст риоя намоянд. дар ин сурат метавон ҳосилнокиро баланд ва ҳаҷми истеҳсолро афзоиш дод. соли ҷорӣ замин истифодабарандагони хоҷагии деҳқонии коллективи Анвар қаландари ҷамоати лангари шоҳи ноҳияи Тоҷикобод аз тухмиҳои картошкаи хушсифати ба иқлим мутобиқ кишт кардаанд. ҳоло хоҷагидорон аз обу ҳавои мусоид истифода бурда кишти картошкаро вусъат медиҳанд, то ки дурнамои киштро саривақт иҷро кунанд. ҳоло дар ноҳия ҳар қитъа замини корам оқилона истифода бурда шуда, майдони кишти картошка асосан аз ҳисоби заминҳои бекорхобида зиёд карда шуд. тибқи иттилоъ то имрӯз дар ноҳияи Тоҷикобод дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ дар 1732 гектар замин картошка кишт карда шуда, ҳоло ин раванд идома дорад. ба андешаи олимони соҳаи кишоварзӣ заминҳои ноҳияи Тоҷикобод ҳосилхез буда деҳқонон дар парвариш ва истеҳсоли картошка таҷрибаи бой доранд ва ҳамасола дар ҳамкорӣ бо олимон заминро босифат шудгор карда кишти картошкаро вусъат медиҳанд. деҳқонон бо истифода аз қувваи корӣ заминҳои бекорхобидаи санглоху чарогоҳҳоро ба гардиши кишоварзӣ дароварда ҷиҳати ба даст овардани ҳосили баланд ва саҳм гузоштан дар таъмини бозори истеъмолӣ заҳмат мекашанд, зеро шароиту имкониятҳо дар ноҳия зиёданд ва танҳо истифодаи оқилонаи замин кишоварзонро ба натиҷаҳои назаррас мерасонад. Нуриддини Қурбон, Баҳриддини Исмониддин, Убайдуллои Сайвалӣ аз ноҳияи Тоҷикобод барои барномаи ахбор. биёндагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилооти ахбор ба анҷом расид. хайр, саломату сарбаланд ва бо барномаҳои телевизионӣ Тоҷикистон бимонед.